ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. тамошобинони азиз, ҳозир мехоҳам барои шумо куртаҳои тоза туркиро нишон диҳам. Якум сортора аз бозори Корвон, тарафи Пажарка, 10 дарвоза, 192 контейнер. Касоне ки мехоҳанд ки мо доставка кунем, дархост кунед. мо доставка дорем. Доставкаро пурра мефаҳмонам. беҳтарин куртаҳои якум сортай, марҳамат, 750 сомон донада. бинед, бо арзон мешавад. Касе мисол бисёр мегирад, бо арзон мешавад. Ино аз 42 сар мешавад то 48 Туркия. Размераш аз 42 то 48 Туркия. Тақрибан то 60 да. Ана ин дуюм моделша. Ҳамин куртаҳо ҳамаш як нархана? Ҳамаш як нарх. ҳамаш ҳамин 750 сомон. Ино аз 46 сар мешавад то 52 54 тоҷикия. 70 66 тоҷикӣ мешавад ино. Турки 54 ино. дӯстони азиз, ана инаш большмерка будай. Поёнаш анам хе классикаяй. Баъзеё дӯст медоранд ки хе классика бошад. Марҳамат, ана модель ҳам большмеркаяй, ҳам классикаяй фасонаш. 750 бо арзон мешад. Ана бо сериш ҳастай. ин сери чанд пул? 750 сомон бо арзон мешавад. 750 бо арзон мешад. Ин сери бо сиёр аст векташад. И абаяям дорад? Не, абаяш алоҳида. Абаяш алоҳида будай ира. Не, дӯстони азиз, бинед и абаяш дугунай. Шумо фақат кушташа бинед, марҳамат. Классика инам. Марҳамат, ана ин остиношон. Диде, фасонаш чиқар хушрӯ. аз 46 сар мешавад то 54 56 Туркия. Аз 46 то 56 Туркира. Ана ин фасон чи? Ана ин сиё. Ин фасон аз 42 сар мешавад то 48 Туркия. аз 42 то 48 Туркира. И то 54 56 тоҷикира размер ҳастай. дӯстони азиз, метавонед аз ана ин намудо интихоб кунед. Инаи фасонуш бо аҷоиб хушрӯ. Поёнаш хе узордорай. ишам ҳамин нархая? Инашам ҳамин хел мешавад то 48 Туркия. аз 42 то 48 Туркира. ана баъд сабз шабине чихе фасон хушрӯ. ино ҳамаш тоза бори Туркия. дӯстони азиз, метавонед ки гулрошон, ламиражошон тозаян. ламиражои якум сортан. бинед, ира бинед. ям ҳами хел 750. порсол агар дар хотир дошта бошад, мо навор карда будем 850 будан. ҳозир бошад арзонтар шидагиян. Камтар скидка кардаги ҳастан. аксарафтистай 750 ҳай бо арзон мешад. хулас ана ин бо дигар моделиш. ино чӣ хелеан размерашон? ино аз 42 сар мешавад то 48 Туркия. то 54 56 ҳамино размер доранд. то 54 56 тоҷикира. ана баъд ана инамуд фасонои хушрӯ ҳастай. ина марҳамат, бинед. иҷа рости гап камакак ҷо майдатаракай барои ҳавай ҳам. дӯстони азиз, ман аввал қисми болоро нишон додистам, баъд то поёнша. крупни планкати нашидестай видео карда. барои торики баъд мебиёяд, баъд шумо намебинед аминора. ранги сиёҳ ки ҳастанд, баъд намебинед хушрӯ. ана ин чандай? 42 сар мешавад то 48 тоҷикира. Туркия. аз 42 то 48 Туркия. дӯстони азиз, 750 сомон. бори дигар такрор мекунам. поёнаш классикаяй, гулпуллои чӣ надорад. ана инаш бошад. поёнаш амхе парпаракдор, лави домандор. хулас ина моделаш, фасонаш, остиношон амхе аҷоиб хушрӯ кардагӣ. тоза якум сортан. ино бори туркӣ. ана ҳаст ана ин модель бо хушрӯча. лави доманаш ҳам хеле омадагӣ ҳаст. диде, ина дӯстони азиз, лавои доманашон, ана ин фасонашон. размер то ҳами 54 56 тоҷикира дуруст мебиёяд размерашон. мана ҳаст ана ин модель. ин моделам ҳами хел лавои доман дорад. мана поёнаш худаш бошад, амхе фасонаш. ҳозир ма остиношам нишон метиҳам. и размершам то 54 56 тоҷикира ҳастай. ана баъд ана ин модель хушрӯ.
ина касоне ки Классика мехоҳед ина. классика поёнуш однотонный бе парпарак ана ин ози остинушан чунтим ина кокеткаш чихе хушрӯя пешакаш ана ин остиношон клёш бисёр ҳам модели фасони хушрӯ ана боз як модели дигар ҳастай инам нағз 46 сар мешавад то 54 Туркия 70 вай мешад да то 60 тоҷикира анамин то 60 70 тоҷики мешад 54 Туркия ино плюс 6 намешад 54 плюс 6 мекунӣ размер 60 мешад тоҷики хеле Ҳа, балшмерка балшмерка ки бошад то 70 дуруст мешад бинед анамин модел ана ҳозир я модели фасони дигарам нишон метиҳам инам балшмерка анаминам балшмерка нархша бори дигар такрор мекунам 750 сомон бо арзон мешад ана ин модели новинка дӯстони азиз марҳамат классика поёнуш бе ягон гул ина бинед чӣ хе хушрӯча ана баъд бо ина ин модел ҳастай инам классика поёнуш мана ин остинош вишивкадор бинед ана пешакаш ва ҳозир бо қисми поёншам нишон метиҳам то 54 Туркия анаминам балшмерка то 670 қариб мешава размер ана ин модели нав дидед ана ин моделам беҳад фасон хушрӯ пешаш кожания кожа комбинированная кожа поёнуш классика ҳаминашам ҳамин хел нарх дорад дӯстони азиз размершам то 670 мешавад калон хулос размераш мана ин ҳаст вечерния инаш чанд пул ваяш размераш инаш размераш аз 42 сар мешавад то 50 Туркия аз 42 то 50 турки кокеткашда ҳечи несту ана қисми юбкаш қисми поёнаш ҳам хел узордори фасон кардагӣ хулас дӯстони азиз ҳамаи ҳамино бори нав будан коллексияи нав метавонед дархост кунед бо пратар доставкара ман мефаҳмонам метавонед худтон омада аз наздик бинед шахсоне ки хоҳиши омада дидан доранд бори дигар суроғара такрор мекунам бозори корвон дарвозаи 10 тарафи пажарка 192 контейнер хайр